ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинон, мухлисон ва ҳаводорони канали Молҳои Арзон. Марҳамат барои шумо 5 сар сиркаҳои бақуввати барои молкунӣ овардем. Бародаро марҳамат, молам кунед, қурбониям кунед. Бародарои азиз, мешавад беҳад фарбеи хушрӯям. Бародарои азиз, нигоҳ кунед як бор, ҳамаш молакҳои зур. Бародарои азиз, ё агар ки кадоме ки дар якҷоягӣ бихара бародаро, нархашон беҳад арзонай. Мисоли гап да бародаро, агар кадоме ҷидо бихара дига нарх мешава. Бародаро беҳад зури бақувватанд. Баъд киштан даҳ мешава, молкунӣ даҳ мешава. Одамое ки қассобанд, тарафи Норак, тарафи Ваҳдат, тарафи Ёвун, тарафи Оиди Шанбе, ҳар ки ҷое боша, Қирғин ҳам боша, бародаро мешава. Мо дастсафка карда бурда мерасонем. Бародаро дар ҳамин нархе ки мо мегӯем муомилаи хушрӯ мекунем, дастсафка карда бурда мерасонем. Сиркаҳо беҳад сиркаҳои хушрӯанд. Ягон тиш хеле касал-пасал нестай. Бародарои азиз, як бор бибинен, беҳад молакҳои фарбеҳи айлоқ овардагиам. Бародаро моло гишнан, уна портермон агар бибинен, уна портермон. Бародарои азиз, кадоме ки барои молкунӣ мегира, мебара сар мета, беҳад фоидаи хушрӯ мегира ва барои қурбониам зури бадай. Бародарои азиз, тамошо кунем, бибинен сиркаҳоро дар ҳар ҷо бибинен, дар бозорҳо бибинен, баъд ай мо харидорӣ кунем. Мо нав овардем, фуровардем барои шумои ҳамё, ҳамин меҳнату кӯшишу заҳматҳои мо ки мебинем. Бародаро ҳамаш барои шумо, ки шумо кадомед ки намехарен лайка бизанем. Бародаро гапи қабеҳ нанависонем. Гапи қабеҳ ҳалла бои касам менависонам. Бародарои азиз, як коре ҳастае ки агар мо гапи қабеҳ бизанем, кори айбу шармандагиай. Ман медонам ноҷавонмардо аққурат менависонанд, ман медонам ираву. Хай ҳар чизе ки ҳастае. Бародарои азиз, нархошон дар якҷоягӣ 5 дар якҷоягӣ 4400 сомонӣ муомила дорад, дастсафка дорад. Бародарои азиз, агар ки кадоме ки ҷидо мегира, бародарои азиз, дига нарх мешава. Расчётатонам бигирем. Бародарои азиз, ҳар як донае хай бибинен хитон. Бародарои азиз, хеле сиркаҳо гарини камёбанд. Расчётатонам бигирен, баъд харидорӣ кунен. Метавонед тамошо кунен як бор таноашона, кадоме ки дар наздикиай метавона биya бибина. Адрес мо Данғара, Боқи Сарбаланди, Хунобод.